ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бори навинка якчандта омадагӣ дар магазини 1001 майдачӯйда ман хостум шумода навор кунам. Ина марҳамат, ино пластмассиян ғавси хушрӯ 10 сомон. Мана салатница. Баъд медонен духтаро чӣ омадагӣ? Дар инҷаям хе қошуқчо омадагиян. ғавси хушрӯи 10 сомон 4 донаш. Инчунин ин қошуқа амино буд новинка. Ино чандан? Ино донаш 5 сомон буда духтарако. Баъдан бо корча омад. Ина марҳам. Ира бинен духтаро, як зубной пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. Бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. Тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. Ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, инами хоҳарак да бинависен. Дар иҷа кор беҳад осонай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. Тамом маҳсулотҳошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. Ҳамаш чӣ маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. Ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомиро истифода бурда истиян. Баъд инчунин духтарако, дар иҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафте. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен. Тамом. Касе ки кор кардан мехоҳад духтаро, марҳамат анами хоҳарак да бинависен. Кора содда када шумода мефаҳмона. Регистратсия, обучение ҳамаш беплай. Инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. Ино ичанда? Инам 5 сомон. Хулос ё 5 сомони. Ивенчкам 5 сомона? Инаш 10 сомон духтарако. суроғар агар наёфтен духтаро, ма яке аз анамин коргарои ами дукона мондагим, ами нуқтаи савдора рақамошона нависеншона бо мефаҳмонантона. Ин авор аз бозори Корвонай, поёни бозори Корвон мешавад, рӯ бар рӯи 7 дарвоза духтаро. Ина ичанде шутка хушрӯ и 15 сомон барои шустани ванна, мувальник. Халасам хел новинко аст. Хел бо мачалочка омадяни чандан? 3 донаш 10 сомон. Ана ҳами комплектак 10 сомон. Баъд ҳар намуда намино ҳаста, на? Ино чандан? 5 сомон. 5 сом будай духтарако. Ана ино чӣ? 10 сомон. Ина оҳани 10 сомон духтаро, пардон со. Ина ёям 10 сомон. Иҷада ҳар хел модел дора, диден? Ина ёям 10 сомон. Нержавикая, я? Ина ича бинен косача 10 сомон. Мана. Баъдан ина ёрама шумода нишон дода будам. Барои кӯдако да алқот додана. Тарелкачои кӯдаки 10 сомон. Ино бо нав омадан. Барои ки тамом шуда буд, духтаро омада наёфтад. Ина биё бинен чанд рангш омад. Мана. Хоҳишмандо. Каседа дар корай духтарако. Баъд бо ина чанд сомай? 10 сомон. Ира бинен як ваи хушрӯ омадай. Че контейнерча, я? Калонак хушрӯ. Барои шустани обуши. Мана калонай 10 сомон. Баъдан духтарако ана ин намуд ваё ҳаст. Контейнеро, номгирако, резинкача. Айнаи доскао чандиян? Хе досичко ҳастай духтаро, ина 10 сомон. Пластмасси ғавсан. Айё чандан? Барои гулшинония? Мана 10 сомон. Корчора нишон дадем духтарако. Айё чандан? Одноразовый ваёям доштиян. 5 сомон. Нами як ваёш 5 сомон духтарако. На марҳамат барои ягон ҷо рафтан нағзай. Ана баъдан духтарако ман шумода чӣ мехоҳам нишонтиём. ҳамин маҳсулот ваёшона камтарак ҳамин нуқташона нишон додагием. Барои аввай имрӯз ман кӯшиш кардам ки бисёртар амҷара шумода нишонтиём. ё чанда? 10 сомон. Мана хел мӯйницо ҳастай 5 сом 10 сом.
ана ино ҳастай собуно мана духтаро 7.5 сомон собуношон шампун доран 10 сомон ана михе болиштако омадиян болишчиҳо чанда 20 сомони духтарако инҷа чанд та ҳастай чанд ранг мана 20 сомон баъдан шотко омадай 10 сомонӣ ина духтаро мана баъдан тамошо бинани азиз ҳозир мехоҳам шумода бо румолора нишон диҳам румоло бисёр буд ҳозир бо новинкаош омад мана бисёр буд тамом шидина бо бори навда омадай духтаро чанд рисункаи дига амҷиёра нишон тиҳед чандташа ина ҳозир як чандташа нишон метиҳем ино чанд сум 10 сума 10 сомон румоло атласвиян марҳамат ина рангакошон ихе нишон тиҳед бинан мана сурат дора ки инам хел ҳар хела рисунка дора хулас духтаро 10 сомонӣ ба духтаро и бакалора бинен чӣ хел хушро ана 10 сомонӣ ана и фасоношам ҳаст калона 10 сомон инчунин духтарако аз ино ҳар рангош омадан ами обнӯшако шишагӣ 10 сомонӣ бинен хушрӯ чанд намудай шишагиай духтарако мана кадомаша мегирен 10 сомон ана баъд бо як гапи дига духтаро ки пиёло 8 сомонӣ шидан ина марҳамат кадомеша мегирен 8 сомон шид мана ино 10 сомонӣ будан ҳозир кадомеша гирен духтарако 8 сомон иҷада бисёрай ҳар хела гилош ҳастай духтаро чиниян ҳамаш сафол наё чиниян ҳамаш ана ино ба ҳастай дуташ 25 сомон ира бинен чихел бори нав барои салатам хеле гирифтан нағзакак мана иношам дуташ 25 сомон иҷада чанд хел сурат дора ана ба духтарако ини тарелкои ини размери майда иношам 8 сомон шидан калонош 10 сомон ана инош бошад 15 сомон ира бинед и бо дигар хелай иҷада навистагиай диден мана анаи қисми поён бошад 10 сомонӣ мана ино 10 сомон марҳамат хоҳишмандо чизе ки дар иҷа мебинен 10 сомон на биёен духтарако аз пеш бобинен инаи пиёло хушрӯ духтаро 8 сомонӣ мана на марҳамат хоҳишмандо касе да пиёла дар корай контейнер дар корай ҳар он чизе ки дар иҷа мебинен ҳамаш ҳаст бори наличи биёен духтаро инчунин кондитсионер доран иҷада 12 кубаяй греяй духтаро 3000 сомон магазинода қиматай ина марҳамат метавонед бо омада аз пеш бинед иҷада 3000 сомон 12 кубаи грей ана духтаро шакли кушодаи намино диден духтарако ида алқота мешава пазия алқота мешава пази чоямони хулос инами плитачаи ҳамияй 200 сомон баъдана ин намудуш ҳастай ана ишам 200 сомона инамино плитачаошонам часпидагиян یعنی برای چی گفتستم آقود میشه و پزی در اینجا خودش صورتش تا هسته دخترکو دیدین خلاصه اینا 200 سومانی بعد نهی میدونید ویای
парда мепазику духтарако ҳам хелиай мана 200 сомон иям ана ина мучам ҳам хели баринай иш бо шишагия 210 сомонай мана иш ҳам хел супницае 250 сомон супницашон баъд духтаро аз анаи модель майдатарш ҳаста 160 сомон мана парда алқот карда метавонӣ баъд хеле равған кача мешада мана ивайша мегирен духтаро қисми болоша и дарунаш бошад ам хе декчаяй метавонед ба ҳазур алқот кунед хулас 200 сомон калонтараш ана инаш бошад 160 сомон бори нав